бардоро ҳамин мепурсанд умедҷон магазини худо дар куҷо қарор дорад ва ҳозир ман бода чӣ гуфтаниём нигоҳ кунед бардори азиз ҳар як нафаре ки дар шаҳри Москва курьер официант агар кор карда бошад ҳамин адреса точно медонад офиси Яндекс ин офиси Яндекс метро Бутырский вақте метро Бутырский ин якум выходиш мебурой метавонад шумо да офиси Яндекс ё я намуд дигам фаҳмода мумкин ки телебашняе ки дар Москва аст дар парк Беденхай инҷа маълум аст офиси Яндекс ва кантар ҳамин офиси Яндекс бо ён тараф рафтен унумҷак унум точка мешавад торговый центр Зелёний ҳозир онҷа нишонатон метиҳам вақте ки инҷа мебинед ин тарафаш дар выходи 3 4 метрои Бутырский ва ӯ тараф бошад выходи 1 2 метрои Бутырский ва ҳамин бошад торговый центр Зелёний роста ки дохили ҳамин выход хати дохили торговый центр мешавед ки дохили торговый центр Зелёний мешавед магазини Реалфон бошад шуморо пешвоз мегирад ва ин хел дохили магазини Реалфон мешавед ин выход хати ва мебинед ки дар магазини Реалфон киҳо ҳаст ва чиҳо ҳаст. Ассалому алайкум. ин оператори мо одамое ки мисол шумо занг мезанед рақамои экранбудагида ҳамин бачаам бардорад ва ин бошад оператори старши мо Одилҷон ира бисёртон алака мешунад ва ин нафар бошад Ҳусейнҷон. Ҳусейнҷон салому алайкум. ин бачаам намуд билет қиматш арзон шеса брат наздики арзон 10 рӯза арзон баъд 10 рӯза қимат яъне ки чӣ тавзия мети касе агар ки билет гирифтан бошад 10 рӯзаро бигирад 10 рӯзаро гирифтан дар кора брат авиш қимат дар خب رحمت کلام این چی خرید دستین ریال آویا یعنی که آویا کسی ریال آویا هم در اینجا فعالیت میکنند و رقم برای مراجعت باشد 925 371 0388 در این رقم مراجعت میکنید البته شما در کسی جا میتا چیکار میکنید در ویترینه های ما باشه یعنی که سه تا ویترینه تلفن هر یک مینیمم از 10 15 دانه تلفن زیادتر هست و این تلفن‌ها باشن همش نو یک سال گارانتیش خرید در مغازین هستن که زیاده از 40 نمونه‌ی مدل‌های نو در مغازین ریالفون هست که همه این تلفن در سال 2023 آخرش و 24 بر اومدگان و جوشن البته نقدهای تلفن‌های آیفون هستن که آیفون‌ها چقدر که نشونگیم تنها بعد زکاس میشود میتونن که آیفون‌ها رو زکاسین برای زکاس کردن در رقم‌های اکرامدکی مراجعت کردنتون البته ممکن است و گفتم آمد اگر که شما در دیگر شهر قرار داشته باشید نگفتن آمد اگر که شما در دیگر شهر قرار داشته باشید هیچ باکی نیست ما توصیه پشت رسید با شما روان میکنیم یعنی که شما چیکار میکنید اجازه ازدایتون через WhatsApp در همین رقم WhatsApp مراجعه میکنید این نکسی پشتتون میپرتین نمونه ثبتون تمام ما باشه تلفن چوب упаковка да шумо да равон мекунем ва агар ки тоҷикистон биёем мақсад ба волидайн ба опохоҳаротон равон карда кунем ҳамчун туҳфа албатта мо уҷат равон мекунем тоҷикистон ба ҳама шаҳру шаҳр ва тарзи равон кардани тоҷикистон чӣ хел бор дорад нофаҳмиҳо агар ки бошад оз мефаҳмтон нигоҳ кунед 700 сомон то душанберо мебаранд душанбе мисол мебаранд мерасонанд ва агар ки шумо дар дигар шаҳрҳо қарор дошта бошед мисол дар шаҳри кӯлоб бошед дар фархор ё ки дар восе хуҷан рега кадом шаҳр набошед ба такси ҳамун райони шумо яъне ки мо шиносо дорем таксиҳо дорем ба такси равон мекунем как посилка меравад дӯстош примерно ҳамун таксиста 5 сомон ё 10 сомон барои посилка бурдагиш масалан такси ҳақиқча мегирад ин ша росига ки ҳар ҳолат ҳақи такси нарх мегирад ба ин хотир ина мо ба калак гирифтагӣ нестем ҳамун нафаре ки телефон палча мекунад 10 сомон ё 5 сомон ба дасти ҳам таксист метиҳад всё ҳамин хотир кор тамом ба рубл ҳисоб кунед 70 ё 100 рубл мешавад ҳамин хел аст бардор азиз метавонед ки бемалум дар магазини Реалфон телефонҳоро харидорӣ кардан гиред ва магазини Реалфон албатта дар хизмати шумо тайёр аст ва падаркорам чӣ хел дестен кам монда падаркам кам мондааст ва метавонед ки омода магазини мо телефон харидорӣ кунед ва соҳиби падарка шавед падарка худо хоҳад тамом кушид мо падаркои нава заправка мекунем худо хоҳад дӯстони азиз ҳамин хел чорум выходи метрои Бутырская мебуроед ва баъди ин чорум выход омадаантон ҳамин китоб мехӯред ростаки торговый центр Зелёний инҷада ва тарафи торговый центр Зелёний раҳкӣ мешавед ҳамин выход хади дохили торговый центр мешавед ва дохил кишиден ростаки магазини Реалфон